қазияи марги тифли 5 моҳаи тоҷик дар русия ки 2 ҳафтабоз дар сархати расонаҳои тоҷикистону русия қарор дорад, бори нахуст дар мулоқоти ду раҳбари ҳукумати кишварҳо матраҳ шуд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи 30 октябр дар дидору суҳбаташ бо Дмитрий Медведев, нахуст вазири Русия, қазияи марги Умаралӣ Назарови 5 моҳа дар Санкт-Петербургро баррасӣ кард. Ин мавзӯъ ҳангоми баҳси масоили саҳлу сода кардани шароити ҳуқуқии корӣ ва буду боши муҳоҷирони тоҷик дар Русия дар миён гузошта шуд. Нахуст вазири Русия дар навбати худ изҳор дошт ки таҳқиқи қазияи марги Умаралӣ Назаров таҳти назорати шахсии ӯст ва ваъда дод барои муайян намудани ҳамаи ҷонибҳои ин рӯйдод гурӯҳи махсуси тафтишотӣ созмон ёфтааст. чунин ваъдаи ҷониби Русия сокинони кишварро ҳам барои одилона баррасӣ шудани ин ҳодиса умедвор кардааст. огаҳ ҳастем, чунки ин як ҳодисаи ғамгин барои халқи тоҷик, барои мардуми тоҷик аст. имрӯз як ҳамватани мо фарзанди худро аз даст додааст ва мо хоҳиши онро дорем ки ин ҳодиса аз рӯи адолат ҳал карда шавад. бисёр як воқеаи даҳшатовар аст. мисол як муҳоҷири тоҷики мо дар ғарбӣ рафтани воқеа ба ин воқеа рӯбарӯ мешавад. мо мисол гуфтанем ки ин бояд беҷазо намонад. дар ин суҳбати Эмомалӣ Раҳмон ва Дмитрий Медведев изҳори боварӣ карда шудааст ки санҷишу тафтиши кирдорҳои кормандони алоҳидаи мақомоти дахлдори Русия ки боис ба марги Умаралӣ Назаров дар Санкт-Петербург гаштааст, бо риояи талаботи қонун ва мунсифона ҷараён меёбад. ҳамчунин гуфта шудааст ки омилони ин ҳодисаи нангин ҷазои сазовор мегиранд. аммо вобаста ба он ки то куҷо метавонад қазияи марги Умаралӣ 5 моҳа баъд аз мулоқоти Раҳмону Медведев ҷараёни тоза гирад, бархе аз ҳуқуқшиносон ҳам хушбинанд. чун таҷриба нишон медиҳад ҳангоми на ҳама парвандаҳои ҷиноятӣ таҳти назорати роҳбарони давлат ё роҳбарони ҳукумат буданашон мумкин аст, чун парвандаҳо зиёданд ва ҳастанд парвандаҳои мунтахабанд ки аз ҷумла парвандаи Умаралии 5 моҳа низ интихоб гардидааст ва таҷриба нишон медиҳад ки дар ҳолати дар таҳти назорат будани чунин парвандаҳо, он парвандаҳо ҳарчи бештар мунсифона, объективона ва ҳаматарафа баррасӣ мегарданд ва шахсони гунаҳгор дар доираи чорчӯбаи талаботи муҷозоте ки он моддаҳои дахлдори кодекси ҷиноятӣ дар айни замон Федератсияи Россия пешбинӣ кардааст, ҳарчи ҷазои сахттар нисбати онҳо андешида мешавад. Умаралӣ Назаров рӯзи 14 октябр, як рӯз баъди ба пулис бурдани волидонаш Рустам Назаров ва Зарина Юнусова дар як бемористони шаҳри Санкт-Петербург даргузашт. ваколадори ҳуқуқи кӯдак дар Санкт-Петербург мегӯяд ки иллати марги Умаралӣ Назаров расман 14 ноябр эълон хоҳад шуд.